истиқлолияти сартосарии кишвар неъмати бузургу гаронарзише гардид ки дар ватани мо сулҳу суботу оромӣ ҳукм фармост. ва аз ин ҳама неъмате ки истиқлолият ба мо додааст, имрӯзҳо ҳама шаҳрвандони фаъоли кишварамон саъю талош бар он мекунанд ки давлати соҳиби истиқлоли худ дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ бикунанд. ва ба ин гурӯҳ пеш аз ҳама варзишгарон дохил мешаванд. яъне онҳо тавассути ҳунару маҳорати варзишии худ тавонистанд чандин маротиб дар кишварҳои хориҷ парчамбардори миллату давлати хеш бигарданд. дуруд азизон, ҳамакнун боз як нашри дигари барномаи публисистии ҷаҳонзебро манзуратон мегардонем ва айни ҳол дар меҳмонии мо ҳузур доранд як нафар варзишгари муваффақ, чемпиони чандин каратаи Тоҷикистону Осиё, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ аз навъи пауэрлифтинг Давлатманд Одинаев. Хуш омадед ба барномаамон. Саломат бошед. Зинда бошед. Хуб, Давлатманд, агар каме ба ақибтар барбигардем, мехостем аз он огаҳ бошем ки шумо дар хурдӣ дар овони наврасӣ ба чӣ шуғл бештар шавқ доштед? Ман хурдиамро бисёр дар ёдам ҳаст. Мо дар оилаи мо бисёр оилаи калон будем. Падари ман ҳамчун омӯзгор, муаллим кор мекард ки ман фарзанди даҳумаш мебошам. ва мо дар хурдӣ фақат дар деҳот ки зиндагӣ мекардем ба гӯштин машғул будем. дар он вақтҳо мо дар адиро машқ мекардем, чунки дар он вақтҳо толори варзишӣ дар деҳо набуд. мо дар моҳҳои наврӯзӣ гуфта тайёрӣ ба наврӯзӣ медодем, хурдсол будем, ки дар он вақтҳо мо либосҳои варзишӣ ҳатто намеёфтем. бо ҷомаҳои чакан гуфта пӯшида дар деҳот машқ мекардиму аз хурдӣ ҳавас доштам ки варзишгар шавам. Бале, ва шурӯъ кардед аз гӯштини миллӣ? Намуди гӯштин, барое ки бародарои ман гӯштингир буд ва бачаҳои тағои ман гӯштингир буданд ки онҳо Фаҳтулло бисёр гӯштингири машҳур буд дар ноҳияи Данқара, ҳамчун гӯштингир маърифӣ мешуд ва мо ҳаваси гӯштингирӣ доштем. оҳиста-оҳиста дар дохил шудем ба донишгоҳ ва варзишро ҳамчун як касби худ ишғол намудам. Беҳтарин. Ва имрӯзҳо шумо як нафар варзишгаре ҳастед ки ба варзиш касбан шуғл варзидаед ва кӯшиш мекунед ки худ ва шогирдонатон дар мусобиқоти чӣ сатҳи ҷумҳур ва чӣ сатҳи байналмилал ширкат кунеду масалан муаррифгари Тоҷикистони азиз бошед. Хуб, агар аз мусобиқаҳое ки баъд аз он ки шумо масалан аз деҳот ба шаҳр омадеду муқими шаҳри Душанбе шудеду ин ҷо кӯшиш кардед ки ба варзиш машғул шавед, ҳарф бизанем, яъне мусобиқаҳое ки аз навъи гӯштин буд ё намедонам баъдтар бо ба дигар навъи варзиш машғул шудед, чӣ гуна буданд? мо вақте ки ба шаҳр ҳамчун донишҷӯ дохил шудем ва толори варзишӣ дар он солҳо кам буд, соли 1998 буд ки мо ба донишгоҳ дохил шудем. он вақтҳо толорҳои варзишӣ кам буданд ва мо дар толори варзиши қараболо ки он толори варзиши беҳад толори варзиши калон буд, дар он ҷо тамрин мекардем. оҳиста-оҳиста ҳамчун дар он ҷо мураббӣ кор кардам. Аз кадом навъи варзиш? Намуди толори варзиши яъне ки фитнес буд. дар он ҷо мо бо варзишгарони машҳур буд, дар он ҷо бо ҳамроҳи мо машқ мекардем. оҳиста-оҳиста ба намуди ҳамин варзиши вазнбардорӣ гузаштам ки ман ба намуди варзиш вақте ки тамошо мерафтам, мусобиқаҳои шаҳрӣ мешуд, дар он ҷо Ризоев Хайриддин иштирок менамуд, яке аз варзишгарони беҳтарин, Салимов Солеҳ ва дигар варзишгарони номие ки дар намуди пауэрлифтинг баромад мекунанд. дар он ҷо онҳоро дидам, тамошо кардам ва завқам омаду ба ҳамин намуд гузаштам ва тамрин менамоям. Яъне аз солҳои 2000 малакаи шумо ба навъи варзиши пауэрлифтинг пауэрлифтинг аз соли 2015 шурӯъ намудем. соли 2016 якумин мусобиқае ки шаҳрӣ баргузор гардид, дар он ҷо ман иштирок намудам ва ҷои аввалро ишғол намудам дар вазни 90 кило. Дар вазни 90 кило.
хуб чӣ гуна мегузашт мусобиқаҳои навъи варзиши пауэрлифтинг? Зеро агар бигирем муҳорибаҳои тан ба тану гӯштину ҷудову самбо инҳо ҳамаашон як қонуну қоидаи махсуси худро доранд. мусобиқаҳои пауэрлифтинг чӣ гуна мегузашт ва то ба алон чӣ гуна мегузарад? мусобиқаҳои пауэрлифтинг рӯз ба рӯз инкишоф ёфта шудааст барои он ки варзишгарони намуди пауэрлифтинг яъне ки намуди паҳлавонӣ мебошад. асос гирем ин намуди физикӣ мебошад ки ба тамоми дигар намуд варзишро дигар намуд варзишгарон дар кор мебошад ки барои он ки агар мо намуди физикиро ба гӯштингирони худ гӯштингирони ҷумҳурии Тоҷикистон агар физикиро дарс диҳем ё дигар намуд варзишҳое ки ҳастанд алоқаманд мебошад. барои ҳамин ман ин намуд варзишро интихоб намудам ки ин намуд варзиши паҳлавонӣ мебошад ки дар асос дар Амрико ва Европа беҳад ин намуд ба дараҷаи олӣ баргузор мегардад ки мо рафта иштирок намудем дар чемпионатҳои ҷаҳон Европа ва дар оянда мехоҳем ки миллати худро ватани худро парчами худро дар дигар давлатҳо баланд бардорем. бовар аст ки ин гуна ҳам хоҳад шуд. хуб омодагиҳо ба мусобиқоти сатҳи ҷумҳуру сатҳи байналмилал чӣ гуна аст? алон шумо кӯшиш доред ки ҳамроҳи федератсияи фитнес пауэрлифтинг ва бодибилдинг чун шумо он ҷо муовини роҳбари ин федератсия ҳастед, тайёриҳо ба мусобиқаҳо чӣ гуна аст? мо кӯшиш карда истодаем ки дар ноҳияҳо баргузор гарданд варзишгарон ки бисёр доранд дар он ҷо мо бояд баргузор гардонем ва якачини ҷумҳурии Тоҷикистонро аз ноҳияҳо аз шаҳр ҷудо намуда ба мусобиқаҳои байналмилалӣ яъне ки ба чемпионатҳои ҷаҳон чемпионатҳои Осиё равона намоем. мо соли 2019 дар шаҳри Ҳисор дар он ҷо мо мусобиқа баргузор намудем ва дар Хуҷандам гузарондем. дар оянда мехоҳем ки дар вилояти Хатлон ва кӯҳистони Бадахшон ҳам баргузор гардад. мо аз тамоми гӯшаи ҷумҳурии Тоҷикистон инчунин варзишгаро дорем. яъне кӯшиш мекунед ки бо роҳандозӣ кардани мусобиқоти сатҳи ҷумҳур беҳтаринҳоро пайдо карда интихоб кунеду ба мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ раҳнамоӣ кунед. беҳтарин иқдом аст ва фикр мекунам ки барои пайдо кардани чеҳраҳои нав дар ин навъи варзиш шумо саҳми худро мегузоред ва албатта ки ин гуна ҳам хоҳад шуд ки беҳтаринҳоро пайдо карда ба хориҷи кишвар сафарбар мекунеду масалан онҳо яке аз беҳтарин варзишгарони на фақат тоҷик балки бо касб кардани зинаҳои ифтихории варзишгарони ҷаҳонӣ ҳам мегардад. мо кӯшиш менамоем ки бо дастгирии пешвои миллат ки дар тамоми деҳот толори варзишӣ чунки мо мебинем толори варзишии фитнес ҳуй шуда истодааст. мо кӯшиш менамоем ки бо ин дастгирӣ ҳамроҳ шуда ба тамоми деҳаҳо мусобиқаҳоро гузаронда ки дар он ҷо варзишгарони мо зиёдтар шаванду ба дигар корҳои масалан корҳои ношоиста даст назананд. беҳтарин ва ин ҳама иқдомҳое ки масалан шумо мегиред ҳамроҳи федератсия ҳамроҳи кумитаи ҷавонон ва варзиш ҳамаш сарчашма аз истиқлолияти комиле аст ки масалан ватани мо дорад. истиқлолият аст ки имрӯз озодона масалан мову шумо аз ҷумла шумо варзишгарон метавонед дар сатҳи ҷаҳонӣ Тоҷикистонро маърифгар бошед. истиқлолият аст ки тамоми мардуми кишвар дар умум озодона оромона бо сулҳу салоҳ зиндагӣ мекунанд. хуб ҳамроҳи тамошобинон як сюжет тамошо мекунем ки дар бораи нави варзиши пауэрлифтинг қисса мекунад. пас он боз суҳбатамонро идома медиҳем. баъд аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед. Power қувва, тавоноӣ, лифтинг, бардоштан ё ин ки сеҳарбаи вазнин намуди варзише мебошад ки моҳияташро дар асоси бардоштани таҷҳизоти варзишии оҳанину вазнин дидан мумкин аст ки аз варзишгар қувваву қудрати зиёд талаб мекунад. Пауэрлифтингро мусобиқаи сеҳарба низ мегӯянд, аз он ки дар он се шарти муҳими иштирок дар мусобиқаҳо мушоҳида карда мешавад. ин се шарт аниқтараш машқу тамриноти хос ба ин намуди варзиш ки ҷузъи ҷудонашавандаи он маҳсуб меёбанд инҳо мебошанд.
якум ёзидан бо ҳарду даст, дуюм шиштухез бо по, сеюм бардоштан бо миён, ки ҳар се шартҳо тавассути вазна яъне штанга амалӣ мешаванд. дар пауэрлифтинг назар ба бодибилдинг муҳим нишондиҳандаҳои қуввагӣ аст, на зебогии бадан. яъне дар пауэрлифтинг қувваву тавоноӣ дар дараҷаи аввал меистад, зеро варзишгарон аз вазни худ 2-3 маротиб зиёдтар вазна ба қавле штангаро мебардоранд. дар пауэрлифтинг ба ҷуз он ки қувваву қудрат ба кор ояд, боз ҳушу зеҳни қавӣ ирода низ доштан шарт аст. зеро дар мусобиқаҳо ҳангоми иҷрои нодурусти амалҳои зарурӣ, яъне бардоштани штангаи килограммаш аз ҳад вазнин, варзишгарро метавонад ба садама дучор намояд. агар ба таърихи варзиши пауэрлифтинг назар андозем, он ҳанӯз дар солҳои 40-50 қарни гузашта пайдо шудааст ки сараввал дар ғарб машҳур гашта буд. дар солҳои 60 пауэрлифтинг ҳамчун варзиш шинохта шуд ва мусобиқаҳои минтақавиву ҷумҳуриявӣ гузаронида шуданд. ҳамон солҳо аввалин чемпионати сатҳи миллӣ ба роҳ монда шуд. моҳи ноябри соли 1972 федератсияи байналмилалии пауэрлифтинг IPF таъсис дода шуд ки як сол баъд аввалин чемпионати ҷаҳонӣ баргузор гардид. пауэрлифтинг дар иттиҳодияи шӯравӣ солҳои 80 рушд кард. дар ҳар кишвари узви иттиҳодияи шӯравӣ пауэрлифтинг ба таври хоса маъруф мешуд, аз ҷумла дар тоҷикистон низ. агарчи федератсияи пауэрлифтинг дар тоҷикистон нав таъсис аст, вале варзишгарони мо тавонистанд дар мусобиқаҳои хориҷ аз кишвар тоҷикистонро муаррифгар бошанд. хуб, давлатманд, ҳамон гуна ки ба саҳми шумо расонидем, мақсади асосии барномаи мо ин муаррифӣ кардани дастовардҳои касб кардаи шумо чӣ аз сатҳи ҷумҳур ва чӣ аз сатҳи ҷаҳонӣ мебошад. яъне шумо низ тавассути ҳамон ҳунару маҳорати варзишии худ тавонистед парчамбардори миллату давлати хеш бигардед берун аз кишвар. ва саволи анъанавии барномаамон низ ҳамин гуна аст ки аввалин мусобиқаатон дар сатҳи ҷаҳонӣ кай ва дар куҷо буд? соли 2016 буд. мо дар шаҳри Екатеринбург, давлати Россия. дар он ҷо варзишгарони мо хеле бисёр буданд. 20 нафар варзишгари ҷумҳурии Тоҷикистон буд, аз шаҳри Душанбе, аз вилояти Соғд буданд. дар он ҷо мо варзишгарон ҳамамон бо медал баргаштем ба ҷумҳурӣ. хусусан худам дар он ҷо дар байни рақибонам ҷои дуюмро ишғол намудам ва дар намуди тиага, яъне ки кашидани вазн то миён, дар он ҷои аввалро ишғол намудам. ва соли 2018 боз сафар намудем ба шаҳри Екатеринбург. дар он ҷо бо рақибон ки дар соли 2016 рақибе ки манро гузашта буд, ҷои аввалро ишғол намуда буд, дар он ҷо ман он рақибро гузаштам, ҷои аввалро ишғол намудам ва рекордҳои ҷаҳонӣ дар он ҷо варзишгарони мо, хусусан худам ва дигар варзишгарони мо рекордҳои ҷаҳонӣ гузоштанд. хуб, мусобиқаҳо дар сатҳи ҷаҳонӣ аз навъи пауэрлифтинг чӣ гуна мегузаранд? масалан, чӣ қадар иштирокчиён аст, теъдоди иштирокчиён чӣ қадар асту аз кадом кишварҳоанд асосан? дар он ҷо мусобиқаи кушод мешавад ки дар шаҳри Екатеринбург открит чемпионате ки мусобиқаи кушод. дар он ҷо тамоми варзишгарони дунё метавонанд ки иштирок намоянд. дар он ҷо намуди варзиш пауэрлифтинг, бодибилдинг, гӯштин, тамоми намуди варзишҳо баргузор мегардад. ҳамчунан як рӯзи наврӯзе ки дар хумон баргузор мегардад, ҳамин хел баргузор мегардад. ва намуди пауэрлифтинг IPF, яъне ки ҷаҳонӣ мебошад, дар як сол чемпиони ҷаҳон баргузор мегардад ва дар ҳамин як сол чемпиони Осиё баргузор мегардад, ки мо дар чемпионати Осиё дар Монголия баргузор гардид соли 2018 бо ҳамроҳии Салимов Солеҳ ва худам. дар он ҷо мо Тоҷикистонро муаррифӣ намудем ва дар ин чемпионати Осиё ҳардуи мо варзишгарон ҷои сеюмро ишғол намудем. ва дар чемпионати ҷаҳонии IPF Ризоев Хайреддин, Холов Афзалшоҳ
ва дигар варзишгарони мо иштирок намуданд ва дар он ҷо соли 2019 дар кишвари Шветсия баргузор гардид. дар он ҷо Резоев Хайриддин дар байни калонсолон ҷои дуюмро ишғол намуд. Холов Афзалшо дар он ҷо ҷои дуюмро ишғол намуданд. яъне шумораи варзишгароне ки ба пауэрлифтинг машғуланд дар кишвари мо ҳам зиёд аст ва саъю талош мекунанд ки ба мисли шумо дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳон ширкат варзанд. бо дастгирии кумитаи корбоҷон назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар сол варзишгарони моро ба чемпионатҳои Осиё ва ҷаҳонӣ дастгирӣ намуда равон мекунанд ва мо варзишгарон парчамро баланд бардошта ба ватан бармегардем. беҳтарин. хуб, шумо гуфтед ки мусобиқаҳои кушоди пауэрлифтинг баргузор мегарданд дар сатҳи ҷаҳонӣ ва ҳамчунин IPF яъне Федератсияи байналмилалии пауэрлифтинг. чӣ фарқ доранд ино? намуди IPF намуде мебошад ки хусусан дар кумитаи кор ба ҷавонони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон намуди пауэрлифтинг ки аз мо ҳаст намуди IPF мебошад ва дар сатҳи байналмилалӣ намуди IPF-ро дар оянда мумкин ки ба намуди олимпӣ дохил намоянд ва ин намуд дар сатҳи ҷаҳонӣ ба дараҷаи аъло баргузор мегардад ки дар ин намуд аз тамоми кишварҳо иштирок менамоянд ва дар он ҷо яъне ки дар доб контрол яъне дар ҳамин намуд контрол беҳад ба дараҷаи олӣ баргузор мегардад. сол ба сол мехоҳанд ки дар ҳамин намуд яъне ки допинг варзишгарон истифода набаранду ва дар оянда ба намуди олимпӣ дохил намоянд. яъне исбот мехоҳанд бикунанд ки варзишгарон оё допинг истифода мебаранд ё на, аз онҳо ҳам вобаста аст ки нави варзиши IPF пауэрлифтинг ба мусобиқоти олимпӣ дохил шавад. бале, дар оянда кӯшиш карда истоданд ки ҳамин намудро ба намуди олимпӣ дохил намоянд. хуб, чун оғози соли 2019 шуд, барои аксар соҳаҳо ин сол ҳам соли бурду соли масалан муваффақият шуд. аз федератсияи шумо масалан худи шумо ё ин ки шогирдонатон дар ин сол дар оғози ин сол иштирок карданд дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ? бале, мо се варзишгари худро ба пауэрлифтинг IPF дар чемпионати ҷаҳон дар давлати Шветсия баргузор гардид. се варзишгарамонро равон намуда будем. Резоев Хайриддин, Холов Афзалшо, Ниёзов Хуршед ва аз он ҷо ду нафараш бо медал баргаштанд. Резоев Хайриддин дар байни калонсолон яъне аз 40 боло иштирок намуд, ҷои дуюмро ишғол намуд ва Холов Афзалшо ҷои дуюмро ишғол намуданд. боз ду мусобиқаи дигар дар пеш аст ки яке дар Европа баргузор мегардад, давлати Испания. дар он ҷо Арнолд Классик IPF баргузор мегарданд. варзишгарони мо 5 нафар иштирок менамоянд. хусусан худам тайёрии сахт дида истодаем ва дар он ҷо бо медалҳо бармегардем. бо як мусобиқаи дигар дар мусобиқаи Осиё дар Қазоқистон баргузор мегардад ки варзишгарони мо якчини ҷумҳурии Тоҷикистон тамрин истоданд ки дар ин мусобиқа иштирок намоянд. хуб, бовар аст, мо низ умед ба он мебандем ки шумо варзишгарон метавонед тавассути ҳамун ҷасорату ҳамун садоқату ҳамун ҳунару истеъдоди варзишие ки доред Тоҷикистонро боз ҳам дар кишварҳои хориҷ маърифӣ мекунед, алахусус дар Аврупо. фикр мекунам бесобиқа аст иштироки варзишгарони мо дар масалан кишварҳои Аврупо, алахусус дар Испания ва маҳз аз нави варзиши пауэрлифтинг ки шумо иқдом гирифтаед ки дар он кишварҳо иштирок кунед. фикр мекунам агар он ҷо шумо зинаҳои ифтихориро касб бикунед ва умед дорем ки шумо ҷои аввалро касб бикунед, боз ҳам Тоҷикистонро дар он ҷоҳо маърифгар мешавед, парчами миллат бардошта мешавад, боз ҳам маърифгари кишвари худ мегардед. кӯшиш менамем. беҳтарин. мо як мусобиқаи дигар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар моҳи октябр дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад дар рӯзи 20. ин мусобиқаро
варзишгарони мо интизоранд аз тамоми кишвари ҷунуби Tojikiston. варзишгарон бояд биёянд иштирок кунанд. ман як чизро аҳамият медиҳам, масалан дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва дар интернет аз навъи варзиши пауэрлифтинг ҳатто ба қавле бигӯем мӯйсафедон ҳам иштирок мекунанд. Яъне синну сол барои иштирок дар мусобиқот иртиботе надорад? Не, иртибот надорад, барое ки дар мурди варзиши мо метавонанд ки ҷавонон боз калонсола то 40 сола, баъд аз 40 то 45 сол, баъди он то 70 сола иштирок менамоянд. Мо ҳам дар чемпионатҳои ҷаҳон рафтем, дидем дар он ҷо варзишгароне ки аз синни 60 сола доранд, синни 70 сол доранд, дар он ҷо меоянд вазн мебардоранд, физикии онҳо хеле пурқувват аст. Ва дар оянда мехоҳем ки варзишгарони мо ҳам ин намуд варзишро напартоянду то синни 60-70 сол машқу тамрин кунанд дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ ҳам ширкат варзанд. Аммо то ба ҳол мо надорем ягон нафар варзишгаре ки дар пауэрлифтинг машқ кунаду синни солаш ба 60-70 расида бошад. Дорем, ҳаст? Дорем, бале. Дорем як варзишгар ки дар чемпионатҳои шаҳр ҳам иштирок мекунанд, ҳастанд аз 40 боло варзишгарони мо. Боз дар чемпионати ҷаҳон иштирок намуд, яъне ки чемпионати кушоди ҷаҳон дар шаҳри Екатеринбург. Файзиддин, акаи Файзиддин, мо вайро ҳамчун ака гуфта файруд мекунем. Он дар он ҷо иштирок намуд ва чанд сол дорад медал баргашт. Тахминан 60 боло дорад. Беҳтарин. То дами 60 масалан он кас ба варзиш машғуланд? Бале, бале. Тарки варзиш накарданд. Беҳтарин. ҳатто ки вазн мебардоред, вазнҳои вазнин, то фикр мекунам 200 килограмм. Бонувон ҳам ҳастанд дар намуди варзиши мо. Як варзишгари бону доштем ки дар чемпионати кушоди ҷаҳон дар Екатеринбург иштирок намуда буд, бо медал баргашт. Дар оянда кӯшиш менамоем ки бонувон ҳам дар ин намуд иштирок намоянд ва парчамбардори миллат шаванд. Хуб, масалан нафароне ки шавқу завқ доранд, машғул шуданд ба навъи варзиши пауэрлифтинг ё ки бодибилдинг ё ки фитнесу, масалан ҳамон варзишҳое ки ба федератсияи шумо дахл дорад, дар чӣ қадар муддат метавонанд тайёр шаванд ва дар мусобиқоти чӣ сатҳи ҷумҳур ва чӣ сатҳи байналмилал ширкат варзанд? шахсоне ки ба ин намуди варзиш яъне ки дохил шаванд, дар толори варзиши ки мо мебинем дар шаҳри Душанбе ва дар ноҳияҳо толори варзиши бисёр шуда истодааст. Шукрона истодааст ки толори варзиши ҳастанд. Дар он ҷо мураббиҳои хуб ҳастанд ва метавонанд бемураббӣ машқ накунанд. Яъне бемураббӣ машқ накунанд, ҳамроҳи як нафар мураббӣ вобастаи масалан ҳамон варзиш худро мекунанду кор. Дар муддати кӯтоҳ, яъне ки 6 моҳ ё 1 сол метавонанд ба мусобиқа баромада иштирок намоянд. Ман шахсан худам дар муддати 6 моҳ тамрин намудам ва ба мусобиқаи шаҳрӣ баромада будам. ҳатман ки бо мураббӣ тамрин намудед. Бале. Хуб, дар сатҳи ҷаҳонӣ агар бигирем, ҳастанд варзишгароне ки аз ана ҳамин намуди варзиши пауэрлифтинг то 400 килограмм, 500 килограмм вазн мебардоранд. ин ба саломатии масалан нафароне ки ба ин намуди варзиш машғул мешаванд зарар надорад? Не, ин намуди варзиш агар боз ҳамон гап ки бо мураббӣ машқ кунанд ва оҳиста оҳиста ба вазнҳои вазмин мераванд. Дар мо ҳам ҳаст Шокирҷон ки вазнаш аз 130 кило зиёдтар аст, қадду қомати расо дорад, вазнаш вазмин аст. Рекорди нав дар мусобиқае ки дар шаҳри Ҳисор баргузор гардид, дар он ҷо 240 килоро яъне ки вазнаш бардошт, ки хеле рекорди хубе бошад дар Осиё ва ҷаҳонӣ. ва дар оянда кӯшиш менамояд ки боз рекордҳои нав занад ва дигар варзишгарони мо ҳастанд, варзишгароне ки вазнин мебардоранд. хуб, аз истиқлолият сухан кардед, масалан гуфтед ки шукрона истиқлолият, чандин бор ин суханро гуфтед. хуб, шумо масалан ин қадар дастовардҳое ки ба даст овардед, кӯшиш кардед ки ҳар куҷое ки рафтед, дар ҳар кишваре ки баромад кардед, Тоҷикистонро муаррифӣ кардед, зинаҳои ифтихорро касб кардед,
аз диди шумо ҳамчун як варзишгар истиқлолият чист? истиқлолият як чизи бузурге мебошад ки мо чунки шумо қайд намудем дар дигар давлатҳо мерем мо иштирок менамоем дар он ҷо ҳамчун моро тоҷик мешиносанд. бале шукрона мекунем ки мо давлати худро дорем ва пешвои муаззам президенти муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки тамоми тоҷиконро дар арзаи байналмилалӣ муаррифӣ намуд ва боз варзишгарон ҳастанд ки мераванд дар тамоми чемпионатҳо иштирок менамоянд ва тоҷикро ҳамчун варзишгар ҳамчун сулҳу ваҳдат мешиносанд. эътироф мекунам. як кишваре ки масалан онҷо оромӣ аст, сулҳу субот аст, ҳамин гуна қабул карданд. бале ва ҳамин гуна аст ки масалан шаҳрвандони мо тоҷиконе чи бурун марзе ва чи мардуми шарафманди кишварамон бо истиқлолияте ки дар тоҷикистон сартосарӣ гаштааст, сулҳу суботу оромӣ мефахранду масалан ин неъмати бузурги ватанро ҳамчун гавараки чашм ҳифз мекунанд ва кӯшиш мекунанд ки пайваста кишвари худро дар арсаи ҷаҳонӣ ба таври шоиставу арзанда муаррифгар бошанд. ташаккур бароятон бораи як суҳбати хеле ҳам хубу барои суҳбати самимиятон. то андозае тавонистем бо шумо аз наздик ошноӣ пайдо кунем ва дастовардҳои шуморо барои бинандагон муаррифӣ созем. хуб баъд аз тамошои як навор боз бармегардем сари суҳбатамон ва қисмати охири барномаро бо шумо анҷом медем. пас аз чанд лаҳза бармегардем, моро ҳамроҳ бошед. барои пурқувват кардани ҷисми хеш варзишгарон заҳмати зиёд мекашанд ва вақти тӯлонии худро дар толорҳои варзишӣ сарф мекунанд. ин суханҳо ба варзишгароне рабт дорад ки ба як нав варзиши ҷисмии вазнин паверлифтинг машқу тамрин мекунанд. агарчи ин нав варзиш дар навбати аввал каме сангинтар ҳам вонамуд шавад, вале баъдтар бо тамринҳои пайваставу бо хоҳишу кӯшиши варзишгар вазни нему душворӣ рафъ мешавад ва танҳо нафароне муваффақ мегарданд ки бо майли том то ба охир баҳри фатҳи қуллаи мақсуд ва барои касби дастовардҳои бузург танҳо ва танҳо ба пешқадам мезананд. ба мисли қаҳрамони навбатии барномаи мо Давлатманд Одинаев. чун аз суҳбат бо Давлатманд Одинаев бароямон маълум гашт, ӯ низ дар қатори дигар варзишгарони муваффақи тоҷик тавонистааст ки бо виқору ифтихор чандин маротиб кишвари хеш дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифгар бошаду парчамбардори миллату давлати хеш, он ҳам бо иштирок дар мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ аз навъи варзиши вазнбардорӣ ба истилоҳ паверлифтинг. Давлатманд Одинаев бо иштирок дар мусобиқоти гуногуни сатҳи ҷаҳонӣ аз ҷумла дар Покистону Моғолистон ва дар Россияву Қазоқистон ки зинаҳои ифтихориро касб кардааст, бо медалу ифтихорномаҳо сарфароз гардидааст. дар умум Давлатманд тавонистааст ки ҳамчун як варзишгари муваффақ рисолати шаҳрвандии худ иҷро бикунад. он рисолат ҳам муаррифии кишвар дар сатҳи ҷаҳонӣ ба таври дурусту арзанда аст ва Давлатманд аз ин ба баъд ҳам кӯшиш мекунад ки ин рисолати худ анҷом бидиҳад, зеро муаррифии ватан берун аз кишварро қарзи фарзандиву шаҳрвандии худ медонад. пас барояш муваффақият мехоҳем ва мегӯем ки Давлатманд Одинаев, ту бо ҳунари варзишият ҷаҳонзеб ҳастӣ.
خب بار دیگر براتون تشکر زیاد. قسمت آخری برنامه‌مون نیز فرا رسید و در این قسمت کوشش میکنیم که به شما 5 سوال دیگر بدهیم و باید بگفت که این سوال‌ها کمی سوال‌های کنجکاوانه‌اند و از موضوع کمی بیرونند. خواستیم که شما با آنها کوتاه جواب بگویید. تیارید شما؟ کوشش بینم. خوب، سوال اول این گونه است. اگر باز از نو کودک میشدید این نوع ورزش رو، همین ورزش پاور لیفتینگ رو انتخاب میکردید؟ با فکرم که بروقتر سر میکردم. بروقتر سر، یعنی دیر سر کرده بودید؟ بله. خوب، سوال دوم. تحفه گرانترینه که برایتون هدیه کرده بودن چگونه بود؟ وقتی که ما در دولت منگول، یعنی که در اونجا نامی ما رو گرفتن در قطار جای گرفتگی، در اونجا ما با پرچم برآمدم. بهترین تحفه بود که من به وطن برگشتم، یعنی که با مدال برگشتم. بله. این برایتون بهترین تحفه بود. خوب، سوال سوم. سوپرمن و اکوامن و آیرون من رو کی میشناسید؟ همچون قهرمان‌های فیلم‌های فانتاستیک. خوب، می‌خواستید که در نقش یکی اینها در قسمت بعدی فیلمشون همچون هنرمند اشتراک کنید؟ اگر یعنی که با مو چی کنم امکانیت هم اشتراک میگیرم. سوال چهارم. اگر رفت و یک نفر به شما خیانت کرد او رو بخشیده میتونید؟ بله، ورزشگر باید همه وقت بخشد برای که رحم دل باشد. خوب، سوال آخر، سوال پنجم. شما خود رو در جوده انتخاب کرده خود در ساحه خود موفق می‌یابید؟ بله. و ما نیز همین گونه می‌یابیم که شما یک نفر ورزشگری هستید موفق، نه تنها یک ورزشگر بلکه یک شهروندی هستید نمونه عبرت، چون شما توانستید توسط هنر ورزشی خود تاجیکستان رو، کشور اعظم رو در سطح بین‌الملل چندین بارها معرفی کنید. تشکر برایتون برای یک صحبت خوب، برای جواب‌های صمیمیتان. سلام باشید. و یک انعانه‌ای که تلویزیون سفینه گرفته است، این هم تقدیم کردن یک تحفه و اون تحفه هم دیپلم است و اون دیپلم هم برای نفرانی تقدیم کرده می شود که با مقصد قدردانی و ارزش‌گذاری به هنر و مهارتشون، زیرا آنها توانستند با هنر و مهارتشون تاجیکستان رو در سطح جهانی معرفی کنند. دیپلم نوبتی به شما تقدیم کرده می شود. مبارکتون باشه. مینادوره. همچون نماینده فدراسیون از نام تمامی ورزشگران پاورلیفتینگ، یعنی که فدراسیون مینادوری خود را با تلویزیون سفینه که با ما همکاری میکردن و در آینده باز همکاری کنیم و با مسابقه‌ای که شهری و مسابقه‌های جمهوری که در شهر دوشنبه و در تمام کشورهای جمهوری برگزار می‌گردند، می‌خوایم که تلویزیون سفینه با ما همکاری نماید. بهترین، چرا که نه، حتما. خوب، تماشابینان عزیز، یادآور میشم که نوبت در مهمانی ما حضور داشتند یک نفر ورزشگر موفق کشورمون، چمپیون چندین کاراته تاجیکستان و آسیا دولتمند خودیناев، معاون دایرکتори فدراسیای پاور لیفتینگ، بودی بیلدینگ و فیتنس جمهوری تاجیکستان. بار دیگر کدومتون نور دیده باشد. همینجا برنامه پولیسیستی جهان زیب رو با آخر میرسونیم و این رو فراموش نسازید که تاجیکان با هنر و مهارت خود زیب جهانند. باقی خوش و خوب و موفق باشید.